ассалому алайкум тамошобинони азизи муҳтарам. қурби асъори миллӣ имрӯз 7 май. Лайк обуна шуданро фаромӯш накунед. 100 евро дар Федератсияи Россия ҳамагӣ 7009 рубл ва 100 доллари Иёлоти Муттаҳидаи Амрико ҳамагӣ 6650 рубл. нӯшаки ҷуанат шава. 100 евро дар ватани азизамон 1312 сомонӣ. қадами қурбон лайкора бизан ки пуло ҳама ҷамъ шидаи барои ту. ва 100 доллари Иёлоти Муттаҳидаи Амрико дар ёвон 1245 сомонӣ. як дона 5000 рубла дар Google 935 сомонӣ. як дона 2000 рубла 374 сомонӣ. лайкора зер кинен то ки дигаро бинанд. имон интернешн 187 сомонияй лек кор намекуна. тавҳид банк 167 сомонӣ. алиф банк 167 сомонӣ. лайк обуна шуданро фаромӯш накунед. бонки эсхата 167 сомонӣ. амонатбанк 167 сомону 20 дирам. қадами қурбон лайка бизан. Орион банк 166 сомону 50 дирам. ба хотири шумо. душанбе сити 167 сомонӣ. ба дига банкҳо туғрӣ омадаистай маладес. спитамен банк 167 сомонӣ. нӯшаки ҷуанат шава. бонки ҳумо 166 сомону 50 дирҳам. лайкора зер кинен то ки қадами қурбон бина. банки охирони мо Коммерсбанк 167 сомонӣ. лайк обуна шуданро фаромӯш намекунем. аллоҳ ёрро мададгоратон.